аз субҳи барвақт кормандони вазороти идора ва муассисаву корхонаҳои дар ҳудуди шаҳри Душанбе буда ва ҳам омада буданд. ин навбат дар чорабинии навбатие ки ҳамасола дар доираи таҷлил сазовор аз ҷашни аҷдодию байналмилалии мардуми тоҷику форс Наврӯз баргузор мешавад, ду табақа яъне дӯстдорони дучарха ва дав ҷамъ омадаанд. ин чорабинӣ дар доираи тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ташкил ва роҳандозӣ карда шуд. дар миёни дучархаронон якчанд сину солу касбу кор ва нафарони ғайри касбиву варзишгарони ҳирфаиро дидан мумкин буд, аммо бо вуҷуди он нафарони хоҳишманд зиёд буданду баҳри таъин намудани масофаи пешбинишуда бо дучархаҳои худ омодагӣ гирифтанд. камчун табиъ гуфтанӣ ҳастам ки ҳаракат ҳамавақт ба саломатӣ аҳамияти калон дорад. агар аз нуқтаи назари тиб гирем, фишори хунро паст мекунад, миқдори қанди хуни баданро ҳам паст мекунад, асабро ҳам ором карда ва гуфта намонад ки ба ашёҳои муҳофизатӣ ҳам бояд аҳамияти калон диҳем. баъд аз баланд шудани садои тапонча рақобат низ шурӯъ гардид. якчанд километрро тай кардан пас дучархарони касбӣ аз гурӯҳи асосӣ пеш гузашта барои расидан ба хати марра байнашон рақобати шадид баргузор гардид. ба гуфти худи варзишгарону мутахассисони ин риштаи варзиш, дар намуди дучархаронӣ ин масофаи мушкил нест. варзишгарон то ба охир талош карданд ва натиҷаи назаррас низ нишон доданд. дар ин мусобиқа ҳатто ашхоси дорои имконияти ҷисмонияшон маҳдуд низ фаъолона иштирок намуданд. ман Сиёвуш Илёсов ҳастам, омӯзгори фанни забони англисӣ дар мактаб-интернати ҷумҳуриявии бачагони нобино ва сусбин дар шаҳри Ҳисор ва ҳамчунин варзишгар аъзои Кумитаи паралимпии Тоҷикистон. хушбахтона имрӯз дар анъанаи ҷашни Наврӯз мо ҳам иҷозат гирифтем ки дар ин марафон иштирок намоем ва ман бо бародарам яъне бо роҳбалатам дар ҳамин марафони дучархаронӣ омада иштирок мекунам ва дучархаи ман махсус дучарха аст, яъне тандем ном дорад ки барои нобиноён мебошад. нафари нобино дар паст нишаста ва бо ҳамроҳи роҳбалат ду нафара дучархаро меронем. веломарафон солҳои охир дар кишвар яке аз маъмултарин мусобиқа табдил ёфта пайваста аз рӯи ин риштаи варзиш сабқатҳои варзишгарон гузаронида мешавад ки ҳадаф аз он рушду равнақ додани ин намуди варзиш ва ҷалби кӯдакону наврасон ба машғулиятҳои солимгардонӣ маҳсуб мешавад. дар ин миён дучархаронӣ на танҳо ба саломатии инсон фоидабахш аст, балки он дар самти беҳтар намудани фазои экологии пойтахт низ таъсири худро ҳатман ки хоҳад расонид. ҳамзамон оммавӣ гаштани дучарха барои пешгирӣ аз истифодаи ғайримақсадноки нақлиётҳои гуногун низ таъсир хоҳад гузошт. ба қавли иштирокчиёну дӯстдорони намуди дучарха, дар чунин чорабиниҳои оммавӣ варзишӣ муҳим ин пирӯзӣ нест, балки иштирок кардан аст. масофаи пешбинишударо дар ин мусобиқа аввалин шуда донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмуъмин Раҳимов Муҳаммадҷон Азизов таъин намуд. Акрам Оромбоев хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 шаҳри Душанбе мақоми дуюмро ишғол намуд. Ренат Батиршин аз оилаи маъруфи дучархасаворҳо ҳамчун нафари сеюм ин масофаро тай кард. дар ин рақобати сахту сангин ва ҳамзамон ҷолиб бонувон низ фаъол буданд ва дар миёни онҳо аввалин шуда хати марраро Екатерина Ҷамолиддинова убур кард. Фараҳноз Шоева дуюмин шуда ба марра расид ва ба сегонаи беҳтаринҳо бошад Ҷамолиддинова Камила шомил гардид. тамоми иштирокчиён новобаста аз мавқеи ишғол намудаашон бо ифтихорномаи раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. ман Фараҳнози Баҳром тӯли 5 сол аст ки ба ин намуди варзиш яъне дучархаронӣ машғул ҳастам. дар мактаби маҳорати олии варзишӣ ки машқу тамрин мекунам ва аз ин мусобиқае ки имрӯз дар байни бонувон гузашт, ман сазовори ҷои дуюм шудам ва миннатдории худро аввал ба пешвои миллат мерасонам ки барои мо ҷавонон чунин чорабиниҳо ташкил намуданд ва мехоҳам ки берун аз ҷумҳурӣ иштирок карда дар он ҷамъ сазовори ҷои аввал шуда парчамбардори кишвари азизам гардам ва Тоҷикистони азизамро дар дигар давлатҳо муаррифӣ кунам ва гӯям ки чунин бонувони боистеъдод болаяққат доранд. ман аз тарафи гвардияи миллӣ дар ин мусобиқаи веломарафон иштирок мекунам. аввалин маротиба иштирок кардам, яке бисёр писанд омад. ният дорам оянда ҳамин мусобиқаҳои веломарафонда иштирок кунам.